холиқ сокини деҳаи сулҳобод ноҳияи восе баъди 6 моҳи дар федератсияи россия дар муҳоҷирати меҳнатӣ буданаш аз он ҷо ҳамин шаб ба хона баргашта омадааст. дӯстонаш ба дидораш омада аз ҳолу вазъияти ӯ дар муҳоҷират пурсон мешаванд. ман ростика ман корои чел ки унҷа мегӯянд частни ҳавлиё шахси ҳавлиёда кор кардам. шахсан чӣ накардам, чунки ҳуҷҷат накардам. Якимиш ки асос 90 рӯз ба шаҳрвандои ҷумҳурии мо иҷозат медиҳанд ки дар мобайни 90 рӯз ё кор кардан мумкин аст, бо беҳуҷҷат ҳам бошад иҷозат медиҳад. лекин дар давоми 90 рӯз бояд ҳуҷҷатро гирифтан дар кор. холиқ ҳангоми дар муҳоҷирати меҳнатӣ будан ба корҳои сохтмонӣ машғул буд. ҳар ҷо ки кор пайдо мекард рафта кор мекард. ӯ корфармоёнро бовар мекард. акростика ин хел одамои беинсоф қатӣ чӣ кардагӣ нестанд. асосан халқе ки чӣ мекунад ҳамаш будан одамое ки ҳам хеле сидагӣ буданд ҳастанд, ҳақиқатан ҳастанд. ҳамин сол ҳамин ҷумҳурии худмон бачаҳои ёша шаҳри подол бурдан тарафи ҷануби россия кор кардан. як кори дуздӣ кардан ки бояд ҳамон одаморо ҳатто нобуд кардан, куштанд. чунки кори дуздӣ кардан ки ай нефтопровод ба хонаи шахси худ участкаи шахси худаш турба не дуздӣ накардан. бачаҳо дуздӣ соҳиби ҳамн хона чӣ кардан, ҳамин корро ташкил карду. баъд ҳамн одамо ки пулшон надодан майлаш ҳам ягон ҷода дигар гап нашавад, ягон кас нафаҳмад гуфта дуруни ҳамн тоннелда. дар бораи шартномаи меҳнатӣ холиқ маълумот дорад. шартномаи меҳнатӣ асосан барои тарафе ки аз тарафи хидмат меравад, барои халқи хидмат як намуди шартномае ки ҳамаи ҳуқуқи инсонӣ дар ҳамон ки дар ҳамаи давлатҳо мавҷуданд, ҳамонро дастрас карда метавонанд. чӣ мекардем, договор мекардем, ҳатман шарт аст, чунки халқи ваё бе ин чӣ намекунад. якумаш ҳамун договор шама шартнома яъне даҳнакӣ ё хатӣ? хатӣ асосан ман дар фаъолияти кориам ягон бор чӣ накардам. фақат вақте ки дар фирма ё дар завод кор карда будам, ҳақиқатан хатӣ буд. баъд хатӣ ҳамин хелае ки вай завода фирмаи сохтмониҳои дигар чӣ тарафе ки барои худаш маъқул аст, барои фоидаи худаш мекунад. 10 варақ 12 варақ пур карда, ҳар кадом варақта имзои коргара мегирад, лекин 90% шартномаро мо асосан намедем. инҷамон имзомон, инҷа имзомон, инҷа имзомон гуфта мегзарад, меравад. ягон чӣ намекунад. вай барои ҳам шинос шудан ҳам чӣ якумш вақт надорад, дуюмш иҷозатам намедиҳад. ҳамин ки дастмон. аз рӯи маълумоти холиқ дар муҳоҷират бисёриҳо бе шартномаи меҳнатӣ кор мекунанд. аз ин рӯ ҳуқуқҳояшон поёмол карда мешаванд. онҳо намедонанд ки ба куҷо муроҷиат намоянд. рости гап беасос агар одам чӣ бошад, ба гумонам бефоида. унҷа ягон кори ҳаракати зиёд кардани мо бо ягон чӣ дигар чӣ мекунад, вазмини дигар. чунки милисиям дигаршам ҳамаш тарафдори ваё мешаванд. асосан бисёр дар ҳолат бисёр ҳолат. лекин хай ҳастае ки гап зада ягон чӣ кардан мумкин аст.
یکی من راست کم این خیالش دوچار شده نیستم. زندگی اهل اویله‌اش رو خالق با پولی در مهاجرت کار کردهش پیش میبرد. خنده کودکان، نانی بالای دسترخوان و آبادی خانه او این هم از پول مهاجرت است. یکمش همه آدمی که کار میکنید اول خودتون باور داشته که همه کار شما میگذارد. اما شما کار سپرده میتونید. هست که بچه بسیار هست که یک خانه دا 3 سال کار میکنم. اینجا میرم هم خانه همدا زندگی میکنم، کار میکنم، با میگردم میام. یادم باور نکردنش. خیلی که هم کاری من همو قشلوق دا همو چیده چی شده معقول شده. همسایه‌اش کار میکنم، دیگرش کار میکنم. خودشون میان. اینا بس سال دیگر هم گفتن اینا خیلی کار است، این خیلی کار، این خیلی کار. بعد یکمش موزیکور اساسا خیلی حاضر اینا همه جدا کریزیس. هم رسید هم کریزیس های دیگر جدا هم کریزیس های. این که با ایروی با مسئله با ایروی چی هم سومی کار کاغیرا مسئله میکنیم. های یه همش دانکی مسئله دانکی. ممکن خطی نیست. نه. ایده هزار سوم هم میگذارم. یا که او چی میکنن؟ هم خیلی باید دیگر. اقتصاد بزرگ میکنم. برای خالق مهاجرت چیزی نو نیست. سال 12 می شود که او با فطرت ایرانی رفته می آید. آنجا او را انتظار هستند.